ассалому алейкум дӯстони азиз, субҳи шумо бахайр бошад. оғоз мешавад имрӯза видеои мо аз анами дукони материалфурӯшӣ. ман мехоҳам барои шумо ҳамхе барашкора бо нишон диҳам. ино ваян атлас нусха, адрас атлас нусха, се ранг дора. ино арзон шидиян 220 сомонӣ будан, ҳозир 180 сомон шидагиай. марҳамат, санги дизайн беҳад фасон задагиай. сангаш хичам хушрӯ бошая 180 сомон шудагиай. марҳамат, агар дар кор боша 220 сомон буд. дар кор боша доставка дорем, рақамумон ҳаст дар рӯи экран. доставка мекунем. ҳозир серишам нишон медиҳам. хоҳед ай сериш мегиред. серишам хушрӯ набинед. ҳами ҷаш ҳами ҷош серичаян. дӯсанги задагиай ҳамаш бисёр хушрӯ метавонад. баъд сирхш бо аҷоибай. ина марҳамат, ана инаш сирхшай. диде фасон сабукай, вазбин нестан ино. баъзеҳо мепурсанд ки вазнинан, хела не сабукакай дӯстони азиз. на чӣ хеле гуфтум дар кор бошад, нависед, мо доставка мекунем. ана ира ба санги дизайн задиян, ана и гули комбахтира. И чанда? Санги арганза задагиай. 160 сум да иш. Худаш нежный хушрӯ рангаш. ана и ламиражорам, печатной ламиражоям арзон шидай. 140 сомонӣ. 3 метраяна? санги майда дизайн, сангои кабути хушрӯ. на диде инаи рангаш бо дигаяй. фиолетовый, коричневый, иш боша бардовый. на иёра бо печатной ламираж меган. аз ҳами бо печатной бамбук ҳаста. инош инаи рангаш хушрӯ некем. бисёша 140 сомонӣ дӯстони азиз. ина агар дар кор бошад, санги майдаи дизайн 140 сомон. метавонед ки дархост кунед. доставка доран ино. ана иям 140 сомон шидай. диде бо 140 сомона чӣ доредам хе арзон шидагиё нишон тиҳед. и сафед чандай? 160. дӯстони азиз, сиёҳшам ҳами ҳастай. агар хоҳед аз сиёҳш дархост кунед, ҳаст. се намуд санг дошта иш 140 сомон. ино раз продажа шидагиан 160 сомонӣ будан. набинед, заминаш сиёҳ хушрӯ метова. дар ҳақиқат ҳам аз наздик вақте мебинӣ бо аҷоиб фасон метова. ина аз наздик видео кунам то ин ки шумо ҳам хе хушрӯ бинед чӣ хеле ки ма дидестам. 150 сомон. ана инаш 150 сомон. на блеск метя. королевский ламираж бо мегуфтиян инора. инаш чандай? ана тигр 150 сомон. нусхаи тиграм беҳад хушрӯвай. инам саб букакай. дизайншам ина чӣ хушрӯ задагиай. ина ҷада гулай байнда гули кабуд. ана и тарафш боша ромбик гули вай не квадратик гули санги зард. марҳамат. и сердечка. ма хеле квадрат кадам. ина иш дилак будай бо инаш хе баргакай. ана у тигри дигарам нишон тиҳед зарда. 160 сомон. ана инаш 160. иам 180 буд. ҳозир 160 сомон. беҳад хушрӯай. аз и бисёр харидорӣ карда будан подписчико. марҳамат, агар дар кор бошад доставка ҳастай. метавонед ки бо пурратар дар ватсап дар бораи доставка пурсед. и чанда? инаш 140 сомон. марҳамат, ишам хушрӯ. инам 160 сомона буд. и шолки 250 сомона да ба фикрам ҳамин нусха буд. ҳозир боша ламиражаш биромада. марҳамат, хушрӯ тамошо кунед, бинед. фикр кунед ки
шумо дар анами бозоред ва интихоб худтон кардаистед. марҳамат. ҳозир бо дигарошам нишон медиҳем. тамошобинони азиз, анаи барашкаям распродажа шида. Иам ҳамхе 220 сомон буда. 220 сомон буд. вай расветкош ки тамом шидан, ду расветкаш монда, ба ҳамон хотир мо инҳоро оз 180 сомон кардагем. Набинед 180 распродажа шида. ин агар дар кор бошад доставка мешавад. шумо фақат ки нависед метавонед омада харидорӣ кунед. беҳтарин материалҳо барои шумо дӯстони азиз. на тамошобинони азиз, ҳозир ҳамаша нишон медиҳем. ами кадомиш распродажа шидагиай бо иам беҳад хушрӯ. заминаш зард. иш чанд шидагиай? 130 сомон шидаги буда. И блеск дора. санги майда дизайн. диде? ду намуд сангай. ҳамаш ду намуди сангай пурра задагиай. баъд ози вишифкадор, ламиражҳои вишифкадор арзон шудагиай. мехоҳам шумода нишон диҳем. ино дар видео 180 буда ба фикрам. 180 сомон буд. ҳозир чанд шидай? 150 сомон шидагиай. марҳамат, агар дар кор бошад духтаро, доставка мо дорем, рақамомон ҳастай. илтимос анамин ва ё агар дар кор бошанд нависед. на марҳамат, и ранги дигараш гулшам ҳамхе 2 намуд 3 намуда я. барои и гулш дигар хелай, оне ки ҳозир ман нишон додам дигар хел буд нусхааш. ҳеҷ хушрӯтарак ба хиёлам. ина ҳозир бо дигаршам нишон медиҳем. анамиам рангаш фасон, гулшам хушрӯ. анамиам хушрӯвак. ино вазбин нестанд дӯстони азиз, сабукаканд. ина касоне ки мисол гумон мекунанд ки вазнинан, не вазни нестанд. бо дохили ами вишифкошда диде дизайн санг задагиай. сангчои майда. бо чӣ доред? нав бамбукотон чанд шидагиай? бамбуко 160. иноям 180 будан, ҳозир 160 шидай. марҳамат, беҳад хушрӯай. набинед бамбуки чӣ намешава. анаи сиёш бо аҷоиб. ин нусхара паплинаш буд. беҳад хушрӯ харидорӣ карда будам. бамбукоям ду намуд доштиян. бамбуки хитой ва анами намудо. ин намудош бо чӣ будай? сабуктарак. иҷада ду намудай бамбук. дидед чӣ хушрӯ рангакошон. гули пальма. и чанд смай? дизайн задагиай. беҳад дизайнаш зебидагиай. бине 160 сомонӣ. марҳамат, сангакошам қадар нежни омадагиай. бовар кунед, аҷоиб хушрӯ. ина марҳамат, агар дар кор бошад 160 шидай. анаи тигр чандай? иш 170 бамбукай. инам намидташ 170. ина сангош дароз дарозем хе дизайнш бисёр задагиай. санг ира 170 дуташ. бо чӣ доред? анаи ламираж 150. фиолетовый аҷоиб ҳами ранг хушрӯ зебидагиайша. анаинаш бирӯзовия. ҳам фиолетовый ҳастай, ҳам бирӯзовый ҳастай. ина 150 сми. агар дар кор боша нависед. қасрам арзон шуда я 150 сомонӣ. анаи ламиражҳои қаср. ида санг бисёр рафтагиай. диде аз ин чанд ранг дореда? 3 ранг доред. ҳозир дигаршам нишон медиҳанд. ина марҳамат, аз дуртара гирем ки хушрӯ бинед. пурра гулша бинед. анаи кабутуш буда. бо чӣ хел рангай? фиолетовый. ана ранги фиолетовый ҳаст. ина ин ламиражи қаср. хулоса ҳамаи ҳамино ҳозир ман нишон додумтона аксарияташ распродажа шидагиай. аз нархҳое ки будан 20 сомон, 30 сомон, ана ино ҳатто 50 сомониву 40 сомонӣ арзонтар шидагиай нисбат ба он нархҳое ки пештарак мо пешниҳод карда будем.
агар писандтон гашта бошад дӯстони азиз харидорӣ кардан хоҳед пас нависед мо доставка дорем боқӣ саломат бошед хайр